Ассалому алайкум, ман Зарина. Имрӯз сухан мекунем оиди чӣ гуна установка кардани приложени Faberlic. Барои ин ворид мегардем ба Play Market. Баъд дар поиск калимаи Faberlicро мечинем. Поискро зер мекунем. ҳангоми зер кардан дар ин ҷо манин значоки фиолетов бояд ки ба шумо барояд, онро пахш мекунед. дар ин ҷо дар ман открит нависта шудааст, дар шумоҳо установка кушода мешавад. Баъд медароед ба телефони худ. ҳангоми установка кардан он ба телефони шумо пайдо мешавад. Мана дар ин ҷо дар ман ҳаст. Ворид мегардед. ҳангоми ворид гаштан манин акно ба шумо пайдо мешавад. Ба ҳамин ҷо ҳангоми регистратсия шудан ба шумо логин ва ключ равона карда шудааст. барои ин ворид мегардед ба сообщени худ. ман дар ин ҷо сообщени мана чунин намуд шумо бояд ояд. ҳаминро логинро аввал он рақаме ки боз рақами 7 меояд ҳамонро ворид мегардонед. 727 71 мана 727 71 он чӣ ки ҳаст дар ҳамин ҷо пурро ҳаминро пурра рақамчинӣ мекунед. 727 71 16 83. баъд ба ключ он чӣ ки дар ин ҷо ҳаст 81 74 62 81 74 62. баъд дар поён мана вайти ҳаст. ҳаминро пахш мекунед. мана чӣ ки дар ин ҷо дидед, вақте ки шумоҳо рақами логин ва пароли ключи худро дуруст рақамчинӣ мекунед, бояд ки дар боло фамилии номи худ пайдо шавад. ҳамин намуд шумо метавонед ба приложение ворид гардед. хайр, саломат бошед.